Аям ада сечкаи аҷоиб, сечкае ки ё ростӣ бигем мошинои ҳастанд ки мошин бизнесо нестанд, одамои ай беруно овардагианд, нархшам қимат нестай, улачам беҳтаринай. Аввалан салом мегӯем бар ҳамаи бародаро, подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям, бародарони азиз. Умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен. Худованди меҳрабон ҳар яки мову шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. Дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Имрӯз 3 июл аст, дар мошинбозори Душанбе қарор дорум. Рӯзи шанбе ҳастай, бародаро. Рости гап ҳам гӯем, бародаро, як ҳафта буд ки ман аз пай якчанд коро будам ва ҳозир дар мошинбозор қарор дорум ва он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастен ва ман кӯшиш мекунам ки барои ҳар яки шуморо ба навор бигирам. Он касое ки меҳмон ҳастен дар канали Автолайф, албатта ки дар канал обуна шавен, лайкҳоро дар видео дариқ намедорем ва барои ман пешравӣ мешавад. Ҳар як видеода, бародаро, ман ҳамин сечкоро мемонам бо хоҳишмандои ҳамин Мерседес бисёрай менависонанд ки сечкои ҳамин чотка чоткиша ба навор бигир. Ҳамин барои шуморо, бародаро, ана давлати беҳтаринаш, солаш 98, объёми ду хати, ана свеча хайхтон дидестен, уҷа тонировкаш се моҳи дига мондагиай. Тамошо кунем, ана касои да маъқул мешавад, номраи кара мемонам, занг бизанем, бу чақчақ мекунем. Даро пеш электро, қафо ручной, чехолон нав, ана белюк. Оза дар пеш мегирем. Алло. Коробкаш механик, консервш кор мекунад хакане. Алло. Асеев, ана. Алейкум салом. Объёми мотораш 2 газа бензин, Евро 4 газ дорад. Ана нақшаҳои зикру чанд син мегирад. Баъд ҳам пеш аз сечкоро харидам, бародаро, ана чӣ кунем, масъалаи баллоношо набинем, хеле бисёрш ҳамун развалла хеле хеле ҳастанд ки баллон мехӯранд. Сечкоиш ҳастае ки баллон мехӯранд, аз ҳамин хотир хай чӣ аҳамият битем, баъд метавонем бихарем. Чанд сум акайра нақш? 65 бо муомила дорам, не? Номро телефон абу. Номро телефонта. 909 909 00 00 51 51 10. Хоб, 65 ҳазор мегӯянд, номро шама мемонам, занг бизанем, хай бу бештар маълумот мегирем. Аям ада сечкаи аҷоиб, сечкае ки ё ростӣ бигем мошиное ҳастанд ки мошин бизнесо нестанд, одамои ай беруно овардагианд, нархшам қимат нестай, улачам беҳтаринай, касои да маъқул мешаванд, номро якара мемонам, дар охири видео тамошо кунем. 2010 сол Хундай Саната вагон, ана озиам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Кореяй камера хафо кор мекунад, растамошка ширагӣ. Свеча хахтон дидистен, салон шам мегирем, як салон шам тамошо кунем. Салон сия, электропакет, потолокш панорама, чехоло нав, коробкаш автомат D+. Оз агар пеш мегирем. Обогрев сидений, лифт сидений, обогрев рул, мультирул, об старт-стопа, коробкаш автомат D+, кондиционершам қоидави кор мекунад, монитор, ана белюка. Отпечатки. Объем мотораш 2, бензини холӣ. Хоб, нархаш 120 ҳазор сомонӣ бо муомила дорад, номерош 92 990 10 77. Занг мезанед, яка барои шуморо бештар маълум метавад. Мошини ҳолатиш вагон. Ана Обычно работает только в пятницу. Мерседес сечка бародаро, полуобъемный солош 96. Хай на свет чахтун дидестен, объем моторуш 2.3 ай. Ана газ бензин, евро 4 газ дора. 7 моҳ дига ҳуҷҷатошай. Ана озам аҷо шахс шувак ба навор мегирем, бухтун бештар маълумот мегирем. Хеле акабад ҳамин масъалаи кузовш, моторш, хадавиш, заги, пусидаги хеле надора. Ҳамин проблемаш чия ки мефурӯшиш? Проблемаш ҳамин дар хона зиёдтия. Дар хона мебини просто сум кора. Хеле мошин ғам наметай марда гори ягон ҷош. 4 моҳ мааш дорум, 6 моҳ, 4 моҳ. Аҳа. Шукри Худо сахт соза. Соза, а? Ҳам як хадавиш ки чанд қа мегарди ҳамин қати? Ин хадавиш сол мекаша. Мебара сол. Вайрон намешава. Чанд та мехӯра примерно ҳамин газа бензин? 10 та да? 10 та газ қати. 10 та да. Салон шаг мегирем, салон шамяк тамошо кунем дар рӯи пеш электро. Хуб, 253 ҳазор пробег дора. Коробкаш механика 6 коса. Полюк дора. Балоно шамал. Латиш. Климатор, запаска, домкрат, ҳама чӣ дора. Хуб, чанд сум ака ба нархшира? 50 та. Хеле вариантҳои алиши ҳаста ки фақат сум. Алишам. Ана оли ягон ҳамин нархи бачи дилат кай нестам? Не. Оли ягон нарх бозор накард? 47 таш кана. Хуб, номеро телефонам бигӯ ака монем. Номеро телефонам монем. Номери, ягон номери бите ки гирён боша бу. 901 901 55 55 42 48 48. Касои намаъқул мешаванд, номрои акара мемонем, занг мезанем, хай бу барои шуморо бештар маълумот метавам, бу муомилаи хубам дорам. Opel Zafira бародаро, солош 2008, ана свеча хай хитон дидестен, объем моторуш 2.2 сепай, ана бензини холӣ. Ҳуҷҷат тонировкаш то охири сола, ана касоида маъқул мешавад. Навора тамошо кунед, охири видео номрои акара мемонам. Чӣ хеле ака баъд ҳамин масъалаи кузовш, моторуш, хадавоиш? Ҳамаш ягон чақашидаги нест. Ман ай Германия оварда будем. Як диз гаштаги ё ки? Не, як диз. Ай вагон гирифт чӣ хел? Хонада истода буд. На бозор бовардем. Худам дар Россия будем. Оли ягон нархи хеле хубш карда нестам мегӯӣ? Не, ахиран дидестам, ҳама омада ҷуда рафтеста, як нархи хуб кардаги нест. Хуб, чор та баллони нав, салон шаг мегирем, салон шамяк тамошо мекунем. Хуб, электропакет, ана мултирул, пробегш хуб 254 ҳазор, коробкаш механика, ана 6 корса, ина потолок шавем. Уй мекунем, уй не, потолок. Я ушка. тараф шангу шидеста, на қафон ҳамаш электронӣ. Ҳам заводской, ҳам хел бидохона. Ҳамаш заводской. На ду кас ду тага қафода ҷо дора. Ҳамаш қоида да латш беҳтарин. Ҳамин чизи хуба ростӣ дар бозор ҳам меояд, пешаш тамошош мекунад. Латш беҳтарин ай. Касои да маъқул мешавад, ман номрои акара мемонам, занг мезанем. Чанд сум акайра нархш ба? 65 мегем, бо савдо мешавад. Хеле вариантҳои алиши ҳам дорад ки фақат сум. Хуб, номро телефон абга камонем. 93 788 788 02 02 72 72. Хуб, Хайна бародару худтон ин ҳолати мошина харидори аниқ бошин, занг бизанед. И яка барои шумо набо пурратар ё чанд сумаш кардесан, нарх пушкестан? Ё оли гап назадем, оли дидесан. Тамошо дорам. Маслиҳат кардесан ё. Маслиҳат кардесан. Як гаш ҳам ҷамо афра гирифтем 75 азор. Оз дидесан. Дига мухтазатро дидам. Я нарх нагуфтам. Киҷода гашта гафте? Ина бародарое ки астраҷӣ гуфтагӣ буданд, як кас состояни беҳтарин шадайро кардагем. Соли 2003 мотораш 1.6 инжекторай. Бози ҳама ҷоша хушро ба навор мегирем, бародаро тамошо кунем. Агар кадом ки маъқул мешавад, бо мақсад муомила мекунам. Салон шояд бибинем, электропакет. Коробкаш механикай, кондиционер дора, кор мекуна. Салон шояд мегирем, тамошо кунем. Салон шояд бинем. Бензини холия бародаро, газ задагӣ нестай, мақсад мошинчаи тоза ҳаст. Кадом ки маъқул мешавад, номерои акарам мемонем, бо занг бизанем, ай номи канали Автолайф гап занем, бо ба шумо муомила мекунам. Ин номерош 553 55 50 40.